Салом алейкум, бародаро. Автобус Москва, Худжан, Москва, Душанбе, рӯзои сешанбе, рӯзои ҷумъа пасти айни рез дорем. Ай метро кателинг, бародаро. Рафтанӣ боше, занг зане, бародаро, ҷудна занг кунед. Ай душанбе, рӯзои душанбе, пайшанбе дорем. Ай тарафи Хуҷан, Москва, рӯзои сешанбе, ҷумъа. Мана дуруни автобус тамошо кунед, бародаро. Кондиционер, ҷои зарядка, ҳамаш ҳастай. Имрӯз ай душанбе омад. Агар бо абрат на, пагаҳ рӯзи ҷумъа меравам. Рафтанӣ бошед, дар ватсап занг занед, ҷои худтон зайн кунед, бародаро. Ай метро котельник.